Дӯстони азиз, нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. Дар магазини Люкс Мобайл тамоми намудҳои телефони Айфон бо нархи дастрас, яъне арзон. Ҳаракат кунед, дер накунед. Дилшодҷон. А, ҷон. Мегум, давҷа айфона арзон буда. Баъд чӣ кор кунам? Чӣ хел чӣ кор кунам? Гуфти, дар зодрӯзу да айфонот мехарам ку, бану мехарӣ ма? Рафтем. Мехарӣ, рафте. Охай, О, рафте. мерем, мерем, рафтем. Ассалому алайкум, ака, созед? Ва алайкум ассалом, марҳамат. Мебахшед, шумо чӣ хеле айфонҳои чӣ хеле доред? Бародарҷон, мо тамоми намудҳои айфонро дорем, ай ҳами Айфон X то 16 Pro Max. 16 Pro Max. Чӣ хеле шуд? 16 Pro Max. Якта 16 Pro Max рафиқ занак датие. Фирӯзҷон, шогирд, муштариёро фаҳмон. Дар ҳолате ки мо якта iPhone 16 Pro Max мехарем, мақсад, подарка қабул мекунем: якта чехол, якта стекло, якта нахели наушникои AirPods ва яктага адаптер, адаптери 20 волтаи оригинал. Во, ин мо я айфон бигирем, агар ҳамин қадар шумо тӯҳфа метиҳед, подарка метиҳед? Бале. Э, нағз ку, ҳа. Э, хеле ки боша, гӯш кун, я дига айфон 16 Pro Max мадам гирят, ака. Э, бародарҷон, агар шумо дута айфон бигиред ку, ғайри подарко бо як подарки зури дига болои ҳамин дода мешавад. Дӯстони азиз, шумо метавонед ба мисли мо ба ҳамин мағозаи Люкс Мобайл омада, бо нархи арзон телефонҳо харидорӣ намоед. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, магазини Люкс Мобайл дар тамоми территорияи Россия ва Тоҷикистон доставка ройгон аст. Суроғаи мо: Москва, метро Люблино. Бозори Люблино, здания Технолайн, павильон 1, СТ 02, магазин Люкс Мобайл аз соати 9 то соати 6 бега ҳама шуморо интизор. Рақамҳо барои заказ: Инстаграм, Ватсап, Телеграм. Люкс Мобайл дар хизмати шумост.